ҷаҳонамо ягона шабакаи иттилоотии тоҷикистон. бахши тиҷорати телевизионии ҷаҳонамо барои ҳамкорӣ бо соҳибкорон, идораҳо, вазорату корхонаҳо омодаи ҳамкорӣ аст. шумо молу маҳсулот доред ва онро мехоҳед таблиғу ташҳир кунед. пас телевизиони ҷаҳонамо интихоб намоед. мо бо нархҳои дастрас молу ашё ва маҳсулоти шуморо тарғибу ташвиқ менамоем. ба мо бовар мекунанд ва зиёда аз миллионҳо нафар дар дохил ва хориҷи кишвар моро тамошо мекунанд. бо рақамҳои зери экран буда бо мо дар тамос бошед. салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии хабарро аз шабакаи ҷаҳонамо манзуратон мегардонем. дар студия бо хабарҳо Сафина Душанбезода. солҳои охир Тоҷикистон байни давлатҳои ҷаҳон борҳо ба даҳгонаи кишварҳои амтарин шомил гардидааст. ин далели собити он аст ки ҷомеаи байналмилалӣ сиёсати муваффақонаи роҳбарияти олии Тоҷикистонро дар самти таъмини субот, ҳимояи ҳуқуқи шаҳрвандон ва таҳкими тартиботи ҷамъиятӣ баланд арзёбӣ мекунад. дар соли 2025 нашрияи ҷаҳонии пешқадами сайёҳӣ Lonely Planet Тоҷикистонро дар феҳристи 25 таҷрибаи беҳтарини сайёҳӣ дар соли 2026 ворид намуд ва кишвари моро ҳамчун яке аз самтҳои илҳомбахш барои раҳпаймоӣ ва сайёҳат дар муҳити кӯҳсор қайд намуд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши Аҳлиддини Нурулло. амнияту субот яке аз арзишҳои асосии давлатдорӣ ва пояи устувори рушди иҷтимоиву иқтисодии ҳар як ҷомеа ба шумор меравад. таҷрибаи ҷаҳонӣ собит намудааст ки танҳо дар шароити оромию субот давлат метавонад барномаҳои бузурги иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва инфраструктуриро амалӣ намояд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҳкими сулҳу субот самти афзалиятноки сиёсати давлатӣ маҳсуб ёфта, зери роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муҳити амну осоишта фароҳам оварда шудааст. маҳз амнияту суботи пойдор имкон дод ки иқтисоди миллӣ рушд ёфта, сатҳи зиндагии аҳолӣ тадриҷан беҳтар гардад. солҳои охир бунёди роҳҳо, нерӯгоҳҳо, муассисаҳои маорифу тандурустӣ ва рушди соҳибкории хусусӣ далели равшанӣ ҳамин воқеият мебошад. суботи сиёсӣ ҳамзамон заминаи мусоид барои ҷалби сармоягузории дохилию хориҷӣ фароҳам оварда, мавқеи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам тақвият бахшид. кишвари мо имрӯз ҳамчун давлати сулҳпарвар ва ташаббускор эътироф гардидааст. амнияту субот кафили рушди иқтисоди миллӣ, амнияту субот муаррифии Тоҷикистони байналмилалӣ дар арсаи ҷаҳонӣ, амнияту субот пиёда кардани тарҳҳои бузург дар Тоҷикистони азиз, амнияту субот майдони бузургу созандагиҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон. маҳз дар пушти ҳама ин тинҷиву оромӣ, созандагӣ, ваҳдати ягонагӣ, фарзанди фарзонаи миллат, абармарди дунёи сиёсат, шахсияти таърихӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меистад. маҳз ҳамин фарзанди миллати тоҷик тавонист миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намояд. ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 10 сол мешавад ки дар сархати расонаҳои хабарии ҷаҳон ҳамчун кишвари амтарин эътироф мегардад ки ин бори дигар аз нуфузи Тоҷикистони соҳибистиқлол дар арсаи байналмилалӣ дарак медиҳад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2025 طبق گزارش سال 2025 پژوهشگاه آمریکایی افکار عموم گلاب توجیکستان در قطار امترین دولت‌های جهان در جای دوم قرار گرفت. موافق نتیجه های نظرسنجی که در 142 کشور گذرانده شده است، 95% اهالی کشور هنگام سیر و گشت شبانه خود را کاملا در امن احساس می‌نمایند.
солҳои охир тоҷикистон байни давлатҳои ҷаҳон борҳо ба 10 гунаи кишварҳои амтарин шомил гардидааст. ин далели собити он аст ки ҷомеаи байналмилалӣ натиҷаҳои сиёсати муваффақонаи роҳбари давлати тоҷикистонро дар самти таъмини субот, ҳимояи ҳуқуқи шаҳрвандон ва таҳкими тартиботи ҷамъиятӣ баланд арзёбӣ мекунанд. имрӯз ҳар як шаҳрванди кишвар хуб дарк мекунад ки ҳифзи амнияту субот вазифаи умуммиллӣ аст, зеро танҳо фазои сулҳу оромӣ метавонад ба рушди устувори иҷтимоиву иқтисодӣ ноил гардида ояндаи дурахшони тоҷикистонро таъмин намояд. дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон дар самти бунёди роҳҳои дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ тадбирҳои муҳим амалӣ карда шуда, иқдомҳои созанда боз ҳам вусъат дода мешаванд. дар ин замина баробари нигоҳдории роҳи дорои аҳамияти байналмилалии Кӯлоб қалъаи Хум дар шаҳри Кӯлоб ноҳияҳои Восе, Ҳамадонӣ, Темурмалик ва Муъминобод бо саҳми соҳибкорон ва аҳолии наздики 50 километр роҳҳои маҳаллӣ пурра мунфарш карда шуданд. ҳамкорони мо дар ин хусус аз шаҳри Кӯлоб гузориш медиҳанд. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллӣ дар шаҳри Кӯлоб низ дар соҳаи роҳу нақлиёт тадбирҳои мушаххас амалӣ гардида, дар баробари роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ дошта дар ҳудуди деҳотҳои шаҳр низ роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ гардидаанд. маврид ба зикр аст ки бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаю бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастуру супоришҳои сарвари мамлакат дар шаҳру деҳоти Кӯлоб бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорон ва шахсони ватандӯст роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ карда шуд. дар доираи вусъати чунин корҳои ободонӣ дар ҳудуди деҳотҳои Даҳана ва Зиракии шаҳри Кӯлоб зиёда аз 30 километр роҳҳои маҳаллӣ пурра мунфаш гардид. боиси ифтихор аст ки сокинони шаҳру деҳоти Кӯлоб дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар самти ободкориву созандагӣ сармашқи кори хеш карда, дар беҳтар кардани вазъи инфрасохтори деҳот саҳми арзанда мегузоранд. бо ин назардошт сокинону соҳибкорони дигар деҳотҳои шаҳри Кӯлоб аз ҷумла деҳоти Зиракӣ ва Кӯлоби шаҳри Кӯлоб ин амали накуро дастгирӣ намуда, роҳҳои ҳудуди деҳаҳои мазкурро пас аз сангфаршнамоӣ пурра мунфарш намуданд. дар соли 2025 бо кӯмаку дастгирии вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб 422 километр роҳ асфалтпӯш, 34 километр сангфарш, 458 километр роҳҳо аз таъмири ҷорӣ бароварда шуданд. илова бар ин дар минтақа аз ҳисоби соҳибкорон ва мардуми саховатпеша 72 километр ба маблағи 60 миллиону 720 ҳазор сомонии мунфарш ва 94 километр ба маблағи 6 миллиону 720 ҳазору 800 сомонии сангфарш корҳои роҳсозӣ ба анҷом расонда шуданд. маврид ба зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои густариши робитаҳои тиҷоратӣ, ҳамкориҳои иқтисодиву фарҳангӣ, вусъати ҷаҳонбинӣ ва мустаҳкам намудани дӯстӣ байни ҷомеаи ҷаҳонӣ, раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ, давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар доираи татбиқи ҳадафҳои стратегии мамлакат корҳои зиёде ба анҷом расонида шуд, ки ин тадбир ба пешрафти вазъи иқтисодии кишвар мусоидат намуд. яке аз дастовардҳои ин давра бунёди роҳҳои автомобилгарди Кӯлоб қалъаи Хум аст ки ин шоҳроҳ ҷумҳурии Тоҷикистонро ба Осиёву Аврупо пайваста масофаро ба ҷумҳурии халқии Хитой, Покистон, Ҳиндустон ва уқёнусу бандарҳои ҷаҳонӣ хеле наздик намуд. дар дигар роҳҳое ки дар мувозинаи минтақаи Кӯлоб мебошад, корҳо бо маром идома доранд ва нисбати солҳои гузашта ё нисбати соли гузашта роҳҳое ки дар минтақа ҳастанд рӯз то рӯз хубтару беҳтар гашта истоданд ва нақша дорем ки боз ҳам аз ин ҳам беҳтартару хубтар корро ба роҳ монем. имрӯзҳо тариқи ин шоҳроҳ воситаҳои гуногуни нақлиёт ҳаракат карда молу маҳсулоти ниёзи ҷомеаро интиқол медиҳанд. маврид ба зикр аст ки дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ки шоҳроҳи азим аз он мегузарад, ду муассисаи нигоҳдории роҳҳо фаъолият намуда барои ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт дар ҳама фаслҳои сол хизмат менамояд. муассиса дар тавозунаш 228 километр роҳ мавҷуд мебошад ки аз он ҷумла 41,5 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта, 41,5 километр роҳи аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта, роҳи аҳамияти маҳаллӣ дошта 137,2 километр роҳ мебошад. муассисаи давлатӣ нигоҳдори роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Шамсиддин Шоҳин барои зимистони 2025-2026 омодагӣ хуб дидааст. аз он ҷумла қуми намак
1147 کوب، هیزم 15 کوب، سوزشوری دیزلی 10014 لیتر و نمک 80 تن ذخیره کرده شده است که این با مؤسسه بسنده می باشند. میتوان گفت که با شرافت دستگیری های حکومت جمهوری تاجیکستان و یکی از هدف های استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان برآمدن از بنبست کمونیکاسیونی حل خویش را پیدا نموده، حرکت واسطه های نقلیات و رفت و آمد ساکنان به منطقه های گوناگون داخل و خارج کشور حل خویش را پیدا می نماید. محمدی رحیم کریم خان امرقلزاده، منطقه کلاب، جهان نما. فرهنگ والای تاجیکان در لباس رنگارنگ مردم آن خصوصا بانوان زیبا و زیباپرستش نیز تجسم یافته است. لباس ملی تاجیکی افادهگر نزاکت و ملاحت بانوی تاجیک بوده، محض با اطلس و ادرس و چکن سیمای زنی تاجیک زیبنده به نظر می رسد. تفصیلات در گزارش همکاران ما. لباس یکی از رکن‌های مهم فرهنگ محسوب می شود، زیرا آن سیمای ملت، رسم و آیین و افتخار ملی را تجسم می نماید. لباس از اختراعات قدیمترین انسانیت بوده، وابسته به محیط، مکان و خصوصیت ملی شکل گرفته است. نقش نگاه، رنگ و زیبایی لباس انعکاسگر آرام، تخیل و روحیه مردم بوده. لباس ملی تاجیکان از قبیل کرته، جامه، نیمتنه، بنهایت زیبا داریم که با هر یک دانشجو ما این طرح رو می آموزانیم که آنها از این دیده حلاوت برند و در این جاده کار کنند. باید گفت که با تشبث و سیاست فرهنگ پرورانه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان، حفظ و احیای هنرهای مردمی با سطح دولتی برابر شد. محض با تلاش‌های پیوسته سرور دولت سال 2018 صنعت چکندوزی همچون میراث غیرمادی بشریت به فهرست یونسکو وارد گردید. احترام لباس ملی قرض هر یک شهروند است که ملتش دارای تاریخ و تمدن غنی می باشد. کشورهای زیادی هستند که حتی نشانه‌های فرق کننده ملی ندارند، ولی ما تاجیکان خوشبخت از آن هستیم که دارای تاریخ چندین هزار ساله هستیم و نقش و نگار ملی ما در لباس ما نیز انعکاس یافته است. بنابراین احترام گذاشتن به لباس ملی که یک جزء اساسی فرهنگ عالم شمول می باشد، قرض هر یک شهروند مخصوص بانوان و زنان تاجیک به حساب می روند. بیننده های گرامی، در ادامه شما را با شرح رویدادهای خارج کشور آشنا می‌سازیم. در قسم شمالی هندوستان بر اثر نفس-تنگی 5 نفر به هلاکت رسید. حادثه در ناحیه کروکشتر شتات هریانه به عمل آمده است. طبق اطلاع مقامات مربوطه این افراد از دود انگیش نفسگیر شده ففتیدند. همه ففتیدگان ساختمانچیان از شتات اوتر پردش بودند.
در منطقه تیانوی ایتالیا چند واسطه نقلیات با هم برخوردند. در پی این حادثه اتومبیل حامل گاز طبیعی ترکیده آتش گرفته است. از ضربه سخت ترکش بیناهای اطراف و ماشین‌های در راه حرکت داشته نیز ضرر دیدند. در مکان حادثه آتش نشانان فعالیت داشته، حرکت واسطه‌های نقلیات طریق این راه تا یک مدت بسته شده است. در یکی از مهمانخانه‌های شهر سیبیوی رومانیا بمب حفظ شناوری فرو رفت. بر اثر حادثه 7 نفر از جمله 4 کودک جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشت. در جای حادثه تفتیشات ادامه داشته، سبب‌های فروروی بمب معین کرده می‌شود. کارمندان مقامات پلیس اسپانیا تاج طلایی دزدیده شده عصر 6 را پیدا نمودند. همچنین تنگه‌های نقره و دیگر بازیافت‌های باستانشناسی که ارزش بزرگی تاریخی دارند دریافت گردیده است. وابسته به این حادثه 7 نفر بازداشت کرده شد. گمانبران در غارت کردن چند مکان در شهرهای لیون و ولیادولید دست دارند.